ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, тамошобинои муҳтарам, мардуми ютуб. имрӯз 20 ноябр соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии Душанбе, яъне ки фақат аз шаҳри Душанбе хонаҳоро навор кардем. тамошо кунед, пешкашро мекунем. бениҳоят нархҳои зур, квадратҳои кам, нархи навои арзон, хонаҳои коробка, хонаҳои ремонтдор, хонаҳои назди ҳавлигӣ, сотихаҳои дусотиха, сесотиха, хулоса вариантҳои зур барои харид кардани хона аз дохили Душанбе баҳри шумо дӯстон. баъдан барои қабули реклама шумо низ дорои хона, замин, квартира, аппарат, ягон компания техника бошен, дар ҳамин ватсап суратҳоша роӣ кунед. худо хоҳад мо ҳатман ҷавобтон метиҳем, қабул мекунем, реклама мекунем, пешкаши харидорӣ мекунем. навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунем бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метиҳем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо туриксон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акаи Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. бачако, и ака мега ки 2 ё ки 3 хонага аз тарафи 9 километр ё ки замин боша, 3 сотихам боша мешава. муҳимай, хулоса бениҳоят муҳим шегай. хонаи тайёр боша то 350 000 мехарам. 2 хонага, 3 хонага то 350 аз тарафҳои 9 километр ё ки ягон 3 сотих замини фурӯшиам боша, агар ҳамин тарафҳои 9 километр дар ҳамин рақамҳои ахираш 5-1-85 занг занед. ака хати суҳбат кунед бачаҳо, ҳамин шахсият мегирад. занг зада чахчах кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра дар ноҳияи Шоҳмансур ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 2 хонага, 3 хонага 2 сотиха 590 000 сом. ҳавли фурӯшӣ дар маҳаллаи Камола аз гардиши 3 база то манзили мазкур мега тахминан 900 метр болотар ҷойгир астае. ҳавли дорои 1.5-2 сотих замин, бинои якошиёнага, 3 ҳуҷрага, ҳаҷми бино 61 метри квадратӣ, ошхона ва ҳаммом дохили бино қарор дорад. ҳоҷатхона дар ҳавлӣ ҷойгир шудагай. об, барқ доимӣ, канализатсияш септика. бача азиз, ҳуҷҷатҳои лозимаро дорад. нарх 590 000, алиш намешава, не ки камтарак арзон мешава. занг дада дӯстон, масъалака бигиред. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 3 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра, 3.5 сотих замин будааст. 3 ҳуҷрага дар маҳаллаи Гулбутта
дар дачаҳои маҳмуд қарор дорад. Хайр ремонтҳоша десен кадом волатаи чихелай. Рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. 600 000 сомон нархаш. 3.5 сотих замин бачо. 3.5 сотих замин. 3 ҳуҷрага дар Гулбутта, шаҳри Душанбе. 600 000 сомон боз муомила дорад. Рақамҳои дастиша аз нуми Саудо ТВ метонен ба дили пир муроҷиат бикунен. ҳавлира бинен кадом ҳолат, қисми хонаҳо чӣ хел ҳолат, фасон ремонтҳои замонавӣ, хуб кафело чиндагӣ. хулоса ки хати яка бо чахчах кунен аз нуми канали Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунен. бача азиз, лайкотро монен, дар канал подписатсия кунен. баъдан дӯстон боз мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. нигоҳ кунед бачо. 2 ҳуҷрага квартира дар 4 ошёна, масоҳати 54 квадратный метр. қисми дохили хонаҳо ремонтҳои замонавӣ. 54 квадрата духонагаи фасон кардан 490 000 мефурӯшанд. ремонтҳои замонавӣ фасон хушрӯ. адрес политехникум, канечкаи 11, об свет канализатсияи шаҳрӣ дора. 54 квадрат 4 этаж духонага. тирезаҳои панорама дора. ҳамаи балкон хоб ҳамаи балконам дора мега. хуб ремонтҳои бад нест, фасон хушрӯ замонавӣ кардагӣ савдо мешавад бо нархи 490 000 сум. аз нуми Саудо ТВ занг занед. ина масъала кухниш, тиреза прямо беран, ҳавои тоза, домам нигоҳ кунед чӣ хел фасон хушрӯ замонавӣ дом. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 4 этаж, масоҳати 58 метри квадратӣ. 58 квадрат таи 60 тай. духонагаи калон калон дӯстон, ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе. 520 000 нархаш. хона дар поёни зебошка, тарафи хонаҳои заминӣ. хона техпаспорт дорад. бо ҳама таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. аз ҷумла чизе ки дар видео дар рӯи экран тамошо кардастен ҳамин хел савдо мешавад. 58 квадрат 520 000 сум. ремонтошам бад нест бачо. хушроак фасон ремонт кардагӣ. квадратшам хеле аг астай. занг зада далши муомила кунем бачо азиз. видео дар имкон боша лайк монед. амин наворо мо лайк мегем дӯстон. лайкҳо зиёд шава, наворо тоб мераванд. вақте ки тоб рафтан иншоалло хонаҳо соҳибошонам меёванд. ҳеҷ нашид, дастгирии шумоам бениҳоят хубай. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 ҳуҷрага квартира дар 11 этаж, масоҳати 46 квадрат мегӯянд. албача хуб 45 квадрата духонагаи фасон кесанд. анаи 46 квадрата мегирен, духонаи хушуш мекунем. хуб 11 этаж, якхонага 46 квадрат дар Гипразем, дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Вориси Сомон, хова деҳқонбозорда қарор дорад. дом 15 ошёна, хона дар 11 ошёна қарор дорад. об, свет, лифт камбуд нест. наздаш мактаб, без абмен, без кредит. рӯзона фақат метонен занг занед. рақамҳои дастии ахираш 76 06 занг занед. алиш намешава, кредит намешава. суми зинда 460 000 сомонӣ. дӯстон занг зад чахчах карда бигиренеш. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар доми Мастерок. нигоҳ кунен, хушрӯ гӯш кунен. 1 ҳуҷрага квартира дар 4 этаж, масоҳати 82 квадрат. чорхонагаи фасонаш мекунем. дар 4 этаж, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 470 000 сомон. доми Мастерок, сехонага кадагӣ дар блоки Байнай мегардад. блоки Байнгида 82 квадрата сехонага каданша, яки сехонаи калон фасон мешавад. Душанбе, Сино, Зарафшон, Зарнисор, таксиҳои Ҳисору Регар, Шаринав, назди поликлиникаи 14, посолствои Ӯзбекистон, посолствои Америкода қарор дорад. хулоса дӯстон, занг занен. инами ҳолат қисми дохили хонаҳо. 82 квадрата 470 000 сум дар 4 этаж. агар ки лифт корам накна бачо,
ай чорум этажай бо шумода хуб таракай. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар шашум этаж масоҳати 47 квадратни метр. Профисоюзда қарор дорад. Бачакҳои профисоюз нигоҳ кунед. Одамое ки аз профисоюз хонахар ҳастен, ина марамад 600,000 сомон. 47 квадрат, хоб духонага дар шашум этаж. Дом худаш 15 этажный домай, шашум этаж ремонт новый. Хоб новостройка Душанбеда профисоюзда қарор дорад. 600,000 ремонтои дараҷаи олӣ, варианти алишӣ, варианти кредит, хеле чӣ қайд карда нестанд. ҳай бо хитон далши рақамҳои дастаи ахираш 020202 метонен муроҷиат бикунед бача азиз. Баъдан дӯстон наворо чӣ хеш ҳистай? Хонаҳо арзонан, қиматан, ягон хона ба таби дил диден ё ки надиден? Аз куҷо то чанд сомона, чанд квадрат, чанд сотих хона дар кортонай? Таги комментарияи видеода нависонда монед. Иншоалло мо ҳарака мекунем ки аз рӯи комментҳои шумо навори баднара пешниҳод кунем бача азиз. Мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои ду ҳуҷра, масоҳати 2 сотих замин дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 590,000 сомон нарх дорад бача азиз. Маҳаллаи Ободкорон Авул дар назди мактаби 97 ва масҷиди ҷумъахонии Авул қарор дорад. аз саршавии кӯча мега автобуси 22 ва маршрути 48 мегзарад ва аз поёни кӯча боша автобуси 15 ва маршрутҳои 16 ва 17 мегузарад. Дар хона хуб инами ҳолат кардагӣ макони мо мегам макони бениҳоят макони хуб астай. 590,000 сомон нарх, ду ҳуҷрага, 2 сотих замин. Одамои серьёзни аз нуми мо метонед ба дили пур дӯстон муроҷиат бикунед. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуэтажа дар 9 километр хуб дар шаҳри Душанбе 770,000 сомон нарх. ватсапшон рӯи экрани шумо. Дар теппаи Самарқандӣ назди мактаби Роғуниён 5 хонаи ремонтдори замонавӣ, хона бо 2 қабат хишти пухта сохта шуда, ремонти замонавӣ бе камбуд дора. хуб ягон камбудӣ надора. хонаҳои калон барои оилаи калон беҳтарин вариант. се хонааш 3.5 ба 5, се хонааш 3.5 ба 5, се хонаи дигариш 3.5 ба 4.5 мебошад. об свети доимӣ дора. обши 5-6 хона дора. анами домда дӯстон қарор дорад. ду этажа хонаи мо дӯстон азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотих замин дорои 3 ҳуҷра. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 800,000 сум нархаш. ҷойгиршавии хона дар ҷои ором ва ҳавои тоза, хуб муҳити зур. дӯстони азиз, маромад занг занед. ҳавлӣ барои зиндагӣ оилавӣ мега бисёр мувофиқ карда шудагай, дорои шароитҳои хуб ва имкониятҳои васеъкунӣ. хуб ремонтҳои хона баъд не фасон шур кардагӣ. одамое ки мисол дар аму хонаи назди ҳавлигӣ зиндагӣ карда мехоҳанд, бисёр макони хубай. 800,000 сомон нархи ҳамин хона. 2 сотиха, 3 ҳуҷрага савдо мешавад дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. маълумоти бештарша тариқи рақамҳои ватсап ахираш 6124 метавонед дӯстон занг занед. ин ҳамин хона хонаи имрӯзаи мо бача азиз. мегзарем ба 11-умин эълони ирӯза. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ. мардуме ки дураи ватан ҳастен, моро доимо тамошо мекунед. ман нафаре ки дар Тоҷикистон ҳастам. имрӯз 11 ноябри соли 2025 сол мо дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 қарор дорем. бачаҳо, қитъаи 6 дар қарор дорем. ана ҳамиҷа як замини фурӯширо пешниҳодтон мекунам. бениҳоят нархи зур, нархи дастрас. одамое ки аз Кӯлоб замини фурӯшӣ хоҳиш карден, ина ман омадам худам наворош мекунам ки ҷои Кӯлобай чӣ хеле ҳамаша мефаҳманд бача азиз.
диден трасаи калона. Трасаи калон поёнтарак аму кам аз 150 метр агар хато накунам поёнтарак мактаби нав кардагианд. ана ҳамрӯзда ҷои бузкашӣ мешава бачаҳо азиз. бениҳоят ҷои зур. ана оҷа бачаҳо дестена заводай, заводи ғиштай. бояд завод дига ҳастай. хулоса ду-се завод ҳастай. иҷа ов дора дӯстон. учочкора гузарондан ов ҳастай. ҳоли ова ҳуй накардан дӯстон азиз. яъне ки инами ове ки дестен ку бачаҳо инами колодес, инами колодес ами овай. худо хоҳад намера ҳуй мекунанд иншоалло. ягон агар ки хато накунам 3-4 моҳ пас бояд ҳуй кунам ова иншоалло бачаҳо азиз. хулоса мо дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 қарор дорем. назди шаҳид одамое ки ҳамин территория медонен дар пеши шаҳидай бачаҳо азиз. пеши шаҳид аки хеле ки иҷа мазор боша просто номаш шаҳидай. қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор. маҳаллаи Чаманзорш мегӯянд. иҷа чанд сотих ака? 5 сотих замин. аму граница да ака бра бестак ман нишон ти мардум. ёкне бачако инам иҷа иҷа границаи хелай. инами хелай. омадан ами то охири битона мешава. границаи мо. инам иҷа мешава. у тарафаш аму анам Русия кай. айҷа усш ака бра ки ҷо меша усш. айҷа то ноҷа ва фигмам ҷаҳай. ина 4 кунҷаи фасон 5 сотих замини фурӯшӣ. хуб сертификат дора ака? қарор дора? хулоса дӯстон ҳуҷҷат камбудӣ надора. 5 сотих заминай фурӯшӣ срочно. домои серьёзнит ина марамат дӯстон занг занам бигирен. неҷа раҳай бачаҳо азиз. иҷа раҳ мешава. раҳ прямо унам тарафати раҳ мешава, раҳи мошин мешава. хай кадом битон ки мегирен худо хоҳад хуб битона мерезенда хонара мебардорен зиндагиро сар мекунен. акайра чанд сум мегӯен? 40,000 сомон дӯстон. 40,000 сомонӣ 5 сотих замин дар шаҳри Кӯлоб қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор. арзон мешава муомила дора? алиши вариант. алиш намешава. кредит нест. фақат суми нақд 40,000 сом ба худо хоҳад муомила дора. бачако маҳалларо бинен. ина маҳалла. мардум ҳама зиндагӣ доранд. ав тараф ака кӯҳ. шумо дар тараф нестен ку. ина мисол мошин рафтесай трасаи калон усубор роҳ мешава. ина марамат занг занем бо далши маълумоти бештарша бигирен. 5 сотихай хуб қарор дора. рақамҳои ватсапи соҳибмулкам мегузорам. занг мезанен аз номи канали Саудо ТВ акақа чахшах мекунем мегирем. фақат дӯстон имкон боша якта лайк монен. ҳамин наворое ки мегузорем барои шумо мегузорем. якта лайк монен дар канал подписатсия кунен. худо хоҳад бо аз куҷо рафта замин хона навор кунем. таги комментария нависен. оё ҳамин замин ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нестай? фикротона комментария кунен. баъдан одамои заминхарда нафарое ки аз ҳамин Кӯлоб заминхар ҳастай ҳамин видеоро падилиса кунем. бо худо хоҳад бениҳоят зур мешава ки агар ки шумо нахарем ва ё шояд бихарам. зиндаву сарбаланд бошед бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба 12-мин квартираи фурӯшӣ Душанбе. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар кӯчаи Қосимов духонага ки масоҳати 56 квадрата ташкил метиҳад савдо мешавад бо нархи 729,000 сомонӣ. 729,000 Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Қосимов. бинои 9 комната мега дутаҳай квадрат 56 квадратай. балкони калон дора. квадраташ хуб квадрати балкон обши ҳами хона мега квадраташ 56 та обсвет дора. сатвоиза хонаҳои советӣ. хона бо кирпич хонаи калони 6 ба 3 дигариш 5 ба 3 кухни 270 ба 3 балконаш 570 ба 2 наздикии ошхонаи Абдулло, мактаб Садиқ, масҷиди Аминҷон, аптека, поликлиникаи 8 ҳуҷҷат техпаспорт дора. сатфоиза ҳай ремонти хона замонавӣ кредит дода намешавад. нархи хона 729,000 сомон 56 квадрат метр. марамат сон зангза аз номи Саудо ТВ саломтона барасонед. дӯстон лайкотона монен дар канал подписатсия кунед. дар ҳамин канали Саудо ТВ 01 як рӯз мошин як рӯз хонаҳои Душанбе навор карда мешавад бачаҳо.
агар шумо аз душанбе хонахар ҳастем, конкрет гап застем, як рӯз хонаҳо, як рӯз мошино, як рӯз хонаҳои душанбе, як рӯз мошино навор карда мешавад. иншоалло ирӯз нашид пага, пага нашид фардо, фардо яки пасфардо иншоалло мешавад бачаҳо. фақат наворора сабр карда то охир тамошо кардан гирен. як гап не як гап худо хоҳад мешавад. чунки ҳар рӯза мо дар авон мекунем, ҳар рӯза навор мекунем, пешкаши харидоро пешкаши шумо мекунем бачаи азиз. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ деҳаи Навобод. 7.5 сотих замин, 2 дар хона, 200,000 сум нарх. телефон ватсап рӯи экрани шумо. алиф ба мошин, мактаб, магазин, балниса наздик ай. 2 хона калидор, анҷомхона, оғилхона дора. барои 3 хона бетон рехтагӣ тайёра кай. сертификат ҳам дора. занг зада дӯстон, чахчах кунем бигиренш. мегзарем ба 14-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабуз. 3.5 сотих замин, 2 ҳуҷра, 220,000 нарх. ватсап, 2 ватсапшон рӯи экрани шумо. калидор дора, банят дора, об свет дора, ремонтошам хайд десен. бо дарши мебинен кадом ҳолатда қарор дора. масоатиш 3.5 сотиха, шкатурт кардагӣ, пад, шпаклёвка, таппа тайёр дӯстон. инами рақамҳоашонро мегзорам. ватсап якта, дута ватсап ҳастад ки рӯи экрани шумо. калидор, банят дора, об свет дора. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрезда қарор дора. занг зад чахчах кунед. 220,000 сомонӣ ки боз муомила ҳам мешавад дӯстон азиз. ҳамин хеле видеонавор карои кунед хонаҳотона, адресаша пурра нависем норӣ кунед, худо хоҳад навор карда пешкаши харидорро мекунем. ҳар рӯза наворомона тамошо мекунам мардуми хонахар, мардуми квартирахар, мардуми заминхаре ки шумо тамошо кесен. ҳар рӯза навор мекунем, ҳар рӯза савдо карда айсабо қабул карда рекламагузорӣ кардесем бача азиз. лайкотона ҳатман монен. ҳамин лайкҳо шумо сабаби болоравии навор мешавад. тоб мерава, баъд иншоалло ки савдо мешавад, хонаҳо соҳибошона меёбад бача азиз. мегзарем ба 15-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лӯразор, деҳаи Чаманоро. духонага масоати 8 сотих замин, 160,000 сум нарх. лави роҳи калон, лави роҳ. хона, 2 хона тайёр дора. 5 дар хона дига фундаментҳо барои 2 этажа кардан тайёрай. бо 2 баня, кухни, аловхона, оғил ба 20 дарозиш. хона бо кирпич кардагӣ тайёр медори зиндагӣ мекунӣ.
хона фақат қарор дорад тамом. дар хона 2 дона гӯсфанд, як гови дига ва як буқачаи дига ҳаста ки кадомитон инҳоро агар харидорӣ карданастен оиди ин масъала ҳам дар WhatsApp нависен, суратоша видеоша рӯй мекунам. Оиди хона 160 000 сум иншоалло бо арзонтон мекунам. ин ҳами хона мебинем бачаҳо дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Чаманро, 2 хонага 8 содиқ. 2 хона тайёрай. боз барои 5 хона барои 2 этажа кардан бетон рехтагӣ тайёрай бачаҳо азиз. одамое ки аз Данғара хонахар ҳастен ку ҳамун шахсиятҳо дар WhatsApp ҳами ака ба дили пур метавонед муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. ина гӯсфандо бачако, ина гӯсфандо, ина бақача, ина гов. занг зад дӯстон, чахчах карда бигиред. баъдан дӯстон оиди гӯсфанд молу ҳолам акақати чахчах кунед. хоб имкон боша наворда лайк монед, дар канали ман подписатсия кунед. чизе ки мисол равон кардем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтем, ҳамаша ҳаракат кардам, хутон шоҳид бидем, навортон кардем бачаҳо азиз. ҳа бо далчи чизе ки рӯӣ мекунем, бо иншоалло навор мекунем, пешкаши харидорӣ мекунем. ҳамин навори ман маъқул шуда боша, нависен ки Саудо ТВ навор маъқул шуд бачаҳо, беҳтарин навор. лайкотона монед. баъдан дӯстон хонаҳотона роӣ кунед. чанд сурат видеонавор карои ки ман реклама мекунам дар YouTube, TikTok, Instagram ва Telegram. Telegram канали ман силкаш дар комментария мондагия дӯстон. бидорен дар роҷам хонаҳои арзон зиёдтар монда мешава. баъдан барои қабули реклама чизе ки дорен ба дили пур муроҷиат кунед. худоҳофиз, зинда бошем. навор мекунем, пешкаши харидорӣ карда, ҳаракат карда фурӯхта метавонем. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо азиз.